ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток-шоуи печтоби замонро оғоз менамоем. мавзӯе ки имрӯз мо матраҳ менамоем хеле ҷиддӣ аст. даст ба ҷиноят задани шахс ба хусус агар вай зан бошад, ҳар нафарро ба андеша кардан водор месозад. саволи матраҳ низ ин аст: чӣ водор месозад ки зан модар даст ба ҷиноят мезанад, аз ҷумла дуздӣ ё худ қаллобӣ ҳам мекунад? баҳри пешгирии ин падидаи номатлуб чӣ бояд кард? инак ошкори ҷиноят аз дурбини назоратӣ. чунин аст мавзӯи имрӯзаи ток-шоуи печтоби замон. меҳмонони азиз, ҳамаи шуморо ба студияи телевизиони Симои Мустақили Якум хушомадед мегӯям. алҳол як навор ва мо ба суҳбати студия шурӯъ мекунем. марҳамат. дар вилояти Соғ кирдорҳои бад аз ҷумла ҷинояту ҷиноятсодиркунӣ зиёд шудааст. аз рӯи рақамҳои омории раёсати вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон давоми 4 моҳи соли 2021 2198 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст. аз ин шумора 289 ҳолати ҷиноятро занон содир намуданд. ҷинояти дуздӣ бошад 511 ҳолатро ташкил медиҳад. нишондиҳандаҳои рақамиро нисбат ба ҳамин даври соли гузаштаи 2020 таҳлил намоем, он нигарон кунанда боқӣ мемонад. зеро давоми 4 моҳи соли 2020 дар вилояти Соғ 2147 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст, ки аз он 261 ҷиноятро занон содир карданд. ҷинояти дуздӣ бошад дар ин давра 488 ҳолатро ташкил медиҳад. барои саривақт ошкор намудани ҷиноят аз ҷумла дуздӣ насби камераҳои назоратӣ муҳим аст. ба мушоҳида мерасад, ки дар бештари марказҳои савдо камераҳои мушоҳидавӣ гузошта шудааст, аммо новбаста аз ин ҷиноят содир мешавад. намунаи ҳодисаҳои дуздиро бештар дар бозору мағоза дидан мумкин, ки аз ҷониби ҷинси латиф низ содир шудааст. чунин ҳолатро блогерон ё худ шахсони алоҳида дар интернет ҷой дода ба таваҷҷӯҳи омма мегузоранд. дидани ин манзара байни ҷомеа сару садоҳои зиёдро ба миён меорад. ҳарчанд дар таълимоти дини мубини ислом чунин кирдор маҳкум шудааст, аммо мутаассифона баъзе одамон нафсро болотар мегузоранд. зан агар дуздӣ кунад, ин дар байни мардум аз ҳама айби калон ҳисоб мешавад. аз нигоҳи шариат ҳамаи инҳо, яъне дуздию қаллобию мардумфиребию хиёнат, инҳо гуноҳи кабира ҳисоб мешавад, ки парвардигори олам дар даҳҳо оятҳои қуръони азим шан дуздию қаллобиро манъ кардааст. хусусан аз қадимул айём дар байни мардуми мо чунин корҳо ба рафтани мардум айб буд, хусусан занҳо. афсус ки дар ин айём мо бо васоити ахбори умум вақто ки назар мекунем, дар он нашон медиҳанд дуздии ё ки қаллобиро ҳатто нашон медиҳанд, ки занҳо дар бозорҳо дуздӣ мекунанд ё қаллобӣ мекунанд ё коре мекунанд, ки ҳатто маҳбасӣ мешаванд. даст ба дуздӣ задани занон дар шароити дини мубини ислом гуноҳи кабира маҳсуб мешавад. зан бояд покиза бошад, на олудаи ҷинояту ҷиноят содир кунед, зеро тарбияи ҷамъият аз зан модар вобастагии калон дорад. як қисса меоранд, ки як нафар дар саҳро мерафтанд, мебинанд, ки ҳамон тоҷир, ки як нафари дигар дар болои ҳамон реги саҳро доду фарёд карда мегӯяд, ки ба ман об диҳед, ман ташна ҳастам. баъд мегӯяд, ки хайр ин аз ҳамон хурҷини уштур об мегирад, об медиҳад. вақте ки об медиҳад, ҳамон одам як сангро мегираду ба сари ҳамин одам мезанад ва мехезад, уштурро савор мешавад, меравад. баъд ин одам даъват мекунаду мегӯяд, ки бародар ист, мегӯяд ман як гап дорам барои ту. якумаш он, ки ҳамин уштур аз они ту аст, ҳамин бор аз они ту аст, ман намегирам. дуввумаш он, ки ҳамин чизе ки дар ин ҷо шуд, бояд ту ба мардум нагӯӣ. одам мегӯяд, ки барои чӣ ман нагӯям? мегӯяд, ки агар ту ҳамин чизро гӯӣ, мардум дар саҳро ба як муҳтоҷу бечораву ба як одаме ки ба мушкилӣ дучор шудааст ёрдам намедиҳанд. вай одам аз роҳ мегардад ва мегӯяд, ки бародар ин уштурро гир, ин уштурат барои ман дар кор нест. мегӯяд, ман роҳзан ҳастам, ман одамоне ки аз роҳ мегузаштанд пулу моли онҳоро гирифта ҷамъ кардам. вақто ки онҳо бармегарданд, ман ҳамаи пулу моли онҳоро бармегардонам, мегӯяд. вақто ки ин чизро вай тоҷир
درک میکند میگوید که اکنون من برای تو یک سردابه یک خانه بنا میکنم در اینجا که در آنجا دائم آب خنک چای گرم طعام باشد آدمانی که میگذرند تو آنها رو ضیافت میدی مهمانداری میکنی خیر از آنها چیزی که برای تو انعام داده میشد با آن زندگانی میکنی ببینید یک سخن اون آدم رو از راه دزدی از راهزنی گرداند یعنی ما باید بی‌طرف نباشیم و قطعی نظر خادم دین است یا استاد دانشگاه است یا مرد دهقان است کسی نباشه باید ما بی‌طرف نباشیم مردم را نصیحت کنیم و خصوصا جوانان را آگاه کنیم که به راه بد نروند. از روی تحلیل متخصصان ریاست وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در ولایت ایساق جنایت صادرکنی زنان اساساً در شهر خوجند 69 حالت، سپیتامین 87 حالت، استراوشان 24 حالت، اشت 20 حالت و جبار رسولов 17 حالت را تشکیل می‌دهد. تنها در شهر و ناحیه‌های شهرستان و مسجد کوهی جنایت صادرکنی زنان و قید گرفته نشده است. خادمان دین برای پیشگیری از این حالت‌ها دانش بلند اخلاقی و حقوقی و دینی را توصیه می‌دهند تا معرفت زنان بلند کرده شود. наморо тамошо кардем ва албатта мо мефаҳмем ки зиндагӣ ҳар гуна ҳолат дорад ва ҷиноят низ вобаста ба намудаш хеле гуногун ҳам ҳаст. гузашта аз ин дар мавриди таҳияи сценарии барномаи имрӯза низ шахсан худи ман бисёр фикр кардам давоми якчанд рӯз бароям хеле мавзӯъ ниҳоят ҷиддӣ ва вазнин ҳам тофт бахусус вақте гап сухан дар бораи зан модар меравад ва бисёр фикр кардам кадом саволро пурсам чӣ хел посух мешуда бошад ки воқеан ҳам имрӯз ҳар яке мову шумо дар тарбияи ҷомеа ҳиссагузор шуда тавонем ва ду саволи асосӣ ҳамешагӣ дар сари ман чарх зад ва аввалин савол ин буд чаро ҷинси латиф чаро зан модар даст ба ҷиноят мезанад чаро вай дуздӣ мекунад ё худ қаллобӣ мекунад ва саволи дигар чӣ хел мо ин ҳолатро пешгирӣ карданамон мумкин аст ва пеш аз он ки мо ба ҳамин маҳаки асосии барномаи имрӯза ки асосан ҳамин ду саволро ташкил медиҳад ҷавоб гуфта бошем ман бисёр хоҳиш мекардам аз шумоён меҳмонони азиз андешаи худро нисбати он наворе ки алҳол пешкаши шумо гардид шунида бошам. марҳамат. хеле нишондиҳандаҳо ташвишовар аст. зан ки ин олиҳаи ҳусн аст, модар ҳаст пеш аз ҳама. барои зан модар ман намефаҳмам содир кардани ин ҷиноят хеле ҳам хеле ки қайд кардан айб аст дар ҳақиқат ва имрӯз нишондиҳандаҳои оморӣ таҳлилҳо нишон доданд ки бештар дар шаҳри хуҷанду ноҳияи спитамин бисёр дуздию ҷинояткорӣ ба назар мерасад ва ин албатта пеш аз ҳама аз тарбия вобаста аст. мо ки тарбиятгар ҳастем омӯзгор ҳастем бояд имрӯз нисбати тарбияи ҷавондухтарон бисёртар саҳм гузорем. дар донишкада масалан мо бисёр бо духтарҳо сару кор дорем духтарҳо ки мо ба аз бисёр ноҳияҳо ҳам мебиёянд онҳо аз аҳли оилаи худашон дур мешаванд мо бояд ба онҳо модарона насиҳат карда бошем онҳоро ба роҳи дуруст ҳидоят карда бошем ки ба чунин роҳҳои бад ҷинояткорӣ даст назананд ки оқибати нохуб дорад зеро мегӯянд ки агар зан модар як бор агар иштибоҳ кунад як умр номи ӯ аллакай сиёҳ мегардад ва ин на фақат барои зиндагии имрӯзааш барои ояндааш низ таъсири манфии худро мерасонад. чаро баъзеҳо дидаву дониста даст ба ҷиноят бахусус даст ба дуздӣ мезананд? он зане ки дуздӣ кард шавҳар доштагист додар доштагист модар доштагист ва ин хеле ки дидем якумин маротиба небарин вай омӯхта шудааст вақте ки як афсона аст тухумдуз шутурдуз мешавад вақте ки хонава мо якта тухума дуздида омад модараш вай ҷанг накард гуфт ки вай бачаам хайрият ҳамина ёфта омди гуфтану бо ҳам хӯрдан дигар кардан ва натиҷа ҳамин шуд ки охираш вай ба хона шутур гирифта омад ки ин пеши роҳи дуздиро агар мо аз хурдӣ аз ҷавонии духтарон мо чӣ накунем пешгирӣ накунем агар ҳамин ҳолатҳо мефурӯем. яке аз аввалин зинаҳои саршудани дуздӣ ба фикри ман ҳамчун равоншинос ҳамчун педагог мегӯям ки ҳамин бачаҳо мо ҷой баравад ягонта бозича маъқул шавад ҳамуна мегирам мегӯд вақте ки мегирам мегӯд мо вай пеши роҳаша гирифта номодар кор вай ба
تعلیم دادن مادر کار که این از اونی تو نه، این از اونی جای مهمانی و آمدگید باید چیزی کس نپرسیده نگیریم و همین چیز با عادت نکنونیم بچه و مویا فهمم. انا اهمی سر میشه. فهمت. تشکر. شما اندیشه دارید مرحمت؟ به فکر من اساسش این وضعیت اقتصادی شرایط اویلوی نه فقط بزن به چی حتی مردم هم سبب شدنش ممکن. همینجا فکر شما رو من میبرم، عذر ببخشید، فکر خود رو پریشان نکنید. در نوار ما یک نفر جوانزن رو دیدیم که از لباسپوشیش، از گشت و گذارش معلوم که وضعیت اقتصادی وای در اویله خیلی بهتر است، خوب است. پس چه رو وادار کرد و او نان نمیدزدد یا یگان خوراکواری برای فرزندش نمیدزدد و یک مواد کسمتیکی آرایشی دزدیده ایستاده است. این برعکس به فکر من از شرایط بهت خوبی شاید اقتصادی وای اویله یا خود وای دخترک درک میدهد. ادامه دهید. عادتی بعد خیلی که معلمه گفتن که تخم دوست شطور دوست میشد گفته. یعنی دلی عادت کرده بلای جان. ها وای که پولی مفته یافت، وقتی که پولی مفته یافت الکای شرایطش بهتر شد، بعد لباس پوشیش هم دیگر میشد. به فکر من همین. امروز ما میدونیم و خوب درک میکنیم که خود در کوچه، خود در مغازه و بازارها، در عموم نقطه های جمعیتی کامراهای نظارتی نصب کرده شده است و هر یک رفتاری ما، عملی ما، خوب گشت و گذاری ما رو ثبت میکند. لیکن نوبسته از این بعضی ها متاسفانه دست به جنایت میزنند. مرحمت. چرا؟ این حالتی که داره میبینیم که این زن خودش لباسو نقص پوشیدگی میبینید این با این بنا، لیکن چیزی گرفتاری اصلا کسمتیکه از این بر میاد که زنک وقتی که همین کارو کرده درباره همین کامری میشه بیخبر بودگی وای. اگر کامری مشاهده همینجا میدید دیگه شب دید که بولوسو و اوج این کار دست میکشید، یکی از نمودی دست کشیده هم میشد. اصلا که این اگر نودیده همین چیزا میخواد فراماده ای که یک تا گرفته سومکش به انداخته برفته دیگه کار نکرد. این وقتی در آمدگی وقت برای می قرار حکومت جمهوری تاجیکستان برآمد که برای همه مغازه ها جای جمعیتی با کامری مشاهده‌ای نصب کرده شود. منمی حالت پیشگیری و آگاهی جنایت حساب میشد و آشکارکنی جنایت بسیار کمک بسیار میرسد اساسا مقامات کارهای داخلی با کدام سبب باعث میگردد که زن دست به جنایت میزند یا به قانون شکنی راه میدهد؟ البته از این تفتیش پرونده های جنایتی نسبت زنهایی که جنایت صادر کردن در رفت تفتیش پیشکی از جانب مفتشان کارهای داخلی سبب عامل هایی که به صادرشوی همین جنایت آورده رسانده است با عیان کرده شده. برای برطرف کردن آنها بیشتر با بخش و ریاست های کار با زنان و عائله نزد مقامات های ناحیه ولایت پیشنهاد ارسال میکنیم برای یعنی همکاری دو جانبه برای برطرف کردن چنین کمبودی ها. اکثرا ضمن تفتیش پرونده جنایتی بیشتری زنها سبب دست به صادر زدن خود در فقر و ناداری به هم میتن، حالا آنکه معین میشد که آنها تنو جسمی سالم دارن، امکاناتی کار کردن دارن، لیکن کوشش میکنن که با راه مفت با هوا و هواس رفته دست به دزدی زنان. از خیلی که در نوار دیدیم این زن البته قابلیت مهنت کردن هم دارد. حتی فکر نمیکند که بسیار زنها که در جایهای جمعیتی بازارها نوارو یا این که فکر میکند که ممکن همین چیز آشکار میماند. برای همین در رفت تفتیش پیشکی ما به هر یک پرونده جنایی پیشنهاد برآورده در علاوه‌دگی با اداره کار با زنان با اهل جماعتچگی همکاری میکنیم که سطح صادرشوی جنایت از طرف زنها کمتر به قید گرفته شود. یعنی سبب معمول ترین این ندانسته یا نفهمیدم و همین خیلی شده موند گویا یک سبب از پیش طرف میاد. دیگر ما فکر میکنم که بیشتر همین زنهایی که دست به جنایت میزنن آنها معلومات عمومی پوره ندارند. اگر زن صاحب معلومات باشد، اگر زن با معرفت باشد، البته در زندگی یک نقشه معین خود را می‌آفرد و برای به مقصد رسیدن چیکارهایی نمی‌کند. امروز ما دیده هستیم که زنها در یک نیروی پیشبرنده در جامعه ما در تمام ساختارهای دولتی و جمعیتی کار می‌کنند. برای من یک سبب اینا ما امیدوارم که در وقتش به تحصیل فرا گرفته نشدن یا اینکه چخیل که در اینجا قید کردن ممکن تربیت خوب نگرفتن در وقتش.
лекин надонистани қонун аз ҷавобгарӣ озод намекунад ягон нафарро. Акнун маълима нигоҳ кунед, як қатор барномаҳои давлатӣ имрӯз роҳандозӣ гардида истодааст. Воқеан ҳам дар мавриди беҳтар намудани ҳаёту зиндагии занҳо, баландбардоштани мақоми зан ё фаъолияти баландбардоштани ё пешрафти фаъолияти занон бо нувон хуб роҳандозӣ мешавад, амалӣ гардида истодааст. Аз ҷониби худи масалан ҳамин шӯъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд, вилояти Суд, бахшҳои он дар хуб дигар шаҳру ноҳияҳо воқеан ҳам корҳои масалан профилактикӣ бурда мешавад, суҳбатҳо бурда мешавад ва мо телевизион ва соити ахбори умум аз ин чорабиниҳо воқеан ҳам огоҳ ҳастем. Лекин новобаста аз ин бо вуҷуди бурдани корҳои пешгирӣ ё профилактикӣ боз ҳам хуб ҷиноятсодиркунӣ байни занҳо ба мушоҳида мерасад. Ба фикри шумо сабаб чист? ташаккури зиёд маълимаи азиз. Воқеан ҳам ман арзи сипоси хешро мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри Хуҷандро ба симои мустақили якум мерасонам ки пайваста бо мо ҳамкорӣ мекунед ва ба ин масъалаҳои доғи рӯз чашмандозӣ мекунед ва як дараҷа бо равшанфикрон ва аҳли ҷомеа ин масоила мавриди баррасӣ қарор дода роҳи ҳалли онро кӯшиш мекунем дар ҳамҷоягӣ ёфта бошем. Дуруст қайд кардед ки имрӯз ҷиҳати баландбардоштани мақом ва нақши зан дар ҷомеа як қатор санадҳои давлати барномаҳо стратегияҳо қабул карда шудааст ва имрӯз бевосита пешвои муаззами миллат низ худ ҷиҳати як мавқеи мақоми хоси худа баҳри дар ҷомеа пайдо намудани занҳо аввалин фармоне ки қабул карданд ин баландбардоштани мақом ва нақши зан дар ҷомеа буд ва имрӯз дар ҳар як баромад ва суханрониҳои хеш таъкид медоранд ки имрӯз мо ба занон боварӣ ва эътимоди калон дорем ва ин боварӣ пешвои муаззами миллат моро водор мекунад ки ҳамарӯза баҳри пешбурди фаъолият ва боз ҳам баланд бардоштан ва нақши муассири худро дар ҷомеа пайдо кардани зан кӯшиш ба харҷ диҳем. Вале мутаассифона имрӯз новобаста аз ҳамаи чораҳои андешидашуда истода дар ҷомеа ҳолатҳои ҳодисаҳои номатлуб, яъне даст ба ҷиноят задани занон, баъдахлоқии занон дида мешавад ки ин аз ҷониби ашхоси соҳибмаърифату фарҳангии аҳли ҷомеа маҳкум карда мешавад. ва ман фикр мекунам ки мо имрӯз дар якҷоягӣ метавонем пеши роҳи ҳамин ҷинояткории занонро гирифта бошем. Ман худ наворо тамошо кардам ва барои шахсан худи ман ҳамчун зан ва ҳамчун намояндаи занони шаҳр бисёр як ҳолати шигифтангез ва як ҳолати ногувор буд, зеро имрӯз рисолати зан-модар ба ҷуз оне ки имрӯз дар ҷомеа мавқеи муҳимро ишғол кардааст дар баробари мардум дар тамоми соҳоти мухталифи хоҷагии халқ як фаъолияти густурда дорад дар баробари ин тарбияи фарзанд ва тавлиди фарзанд ва ба камол расонидани он, яъне зан тарбиятгар аст. Боз имрӯз занони мо бадбахтона даст ба ҷиноят мезананд ки ин хеле ҳодисаи нангин мебошад. Чун имрӯз мо гуфтем зан тарбиятгар аст, агар имрӯз зан даст ба ҷиноят занад ва чун метавонад ки фарзандони солиму баркамол, фарзандоне ки оянда ба нафъи ҷомеа кор ва фаъолият намоянд ба камол мерасанд. Ва новобаста аз он ки имрӯз дар шӯъбаи корбозанон ва оила маркази машваратии иттилоотӣ амал мекунад ва ҷиҳати баландбардоштани маърифати ҳуқуқии занон ба аҳолӣ ва шаҳрвандон кӯмакҳои ҳуқуқӣ ройгон мерасонанд. Имрӯз дар маҳаллаҳои шаҳри Хуҷанд мо дар ҳамҷоягӣ бо фаъол занон, собиқадорон ки хеле таҷрибаи бои зиндагӣ доранд, ҷиҳати тарғибу ташвиқ, яъне бурдани корҳои тарғиботи ташвиқотӣ дар самти баландбардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон як қатор корҳоро ба анҷом пайваста тадбирҳои зиёдро роҳандозӣ мекунем. Чунин ҳолатҳо вомехӯрад. Ман гумон намекунам ки ин сабабаш нодорӣ ё бечорагӣ ё дигар ҳолатҳои иқтисодӣ бошад, чӣ хеле ки инҷо намояндаи раёсати корҳои дохилӣ дар вилояти Суд қайд карданд. Ин имрӯз аксаран ҷиноятҳое ки мана аз навор ҳам дидем, зане ки хеле як намуди зоҳирии
хуб дошт, яъне онҳо меҳнат кардан намехоҳанд меҳнат кунанд. Имрӯз аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола грантҳои президентӣ, грантҳои раиси вилоят ва раиси шаҳр махсус барои пешбурди фаъолият, яъне дастгирии занони соҳибкор, ҳунарманд, занҳое ки дар хона менишинанд, барои пешбурди фаъолияти онҳо грантҳо ҷудо карда мешавад. Ман соли равон низ қарори раиси шаҳри Хуҷанд дар бораи ҷудо намудани грантҳо барои 40 нафар занҳо дар маҷмӯъ ба маблағи 165 000 сомонӣ ҷудо гардид, то ки занони мо тавонанд ки дар хона нишаста ҳам ба тарбияи фарзанд машғул бошанд, ҳам тавонанд ки ҳунар омӯхта бо ҳунари худ зиндагии худро пеш бурда тавонанд. Шумо савол додед ки сабаб чист? Ман гумон мекунам ки имрӯз мо ягон сабаб ё баҳонаи пеш оварда наметавонем ки зани тоҷик, умуман зан, ҷинси зан даст ба ҷинояткорӣ занад. ин аз азал агар ҳозир шароити имрӯзе ки зани тоҷик дорад аз шароити дирӯз модарони мо бибиҳои мо доштанд, мо хубтару беҳтар шароит дорем. Имрӯз мо аз ҳама муҳимаш хеле ки дар боло гуфтем мавқеи худомо дар ҷомеа дорем. Имрӯз занҳои мо аксарашон дар соҳаи маориф, тандурустӣ аз низ зиёд кору фаъолият мебаранд. ин чӣ хеле ки гуфтем тарбия аз оила сарчашма мегирад ва ин аз оила, аз мактаб, аз муҳите ки шароите ки тарбия меёбад ва умуман мубориза бурдан бо чунин падиди номатлуб мо бояд дар якҷоягӣ тамоми аҳли ҷомеа бояд сари ин масъала корбарӣ кунем, то ки мо тавонем ки пеши роҳи анамин ҷиноятсодиркуниро баҳни занҳо гирифта бошем. албатта ташаккур, саломат бошед. Марҳамат, андешаи шумо нисбати ана ҳамин мавзӯе ки имрӯз мо муҳокима карда истодаем, маълима, марҳамат. ташаккури зиёд. дар ҳақиқат вақте ки ҳамин масъала мавриди баррасӣ ва мавриди дида баромадан дар ин ҷо гузошта шудааст, ман бори дигар фикр кардам ва андеша ба рӯзҳои гузаштаи дури мардуми тоҷик кардам ки мана ҳолиё мо дар 24-мин солгарди ба ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон қарор дорем. Лаҳзаҳои хеле сахту душворро аз сар гузарондем. Лаҳзаҳое буданд ки мардум нони хӯрдан надошт, зиндагии бисёр ба озору сахт дошта, лекин ягон вақт дар ҳамон ҳолатҳои сахт ҳам мардум ба дуздӣ намерафт, даст ба дуздӣ намезад. Хосатан занҳо даст ба дуздӣ намезаданд ва ин аслан дар мақоми оилаи тоҷик ҳам набуд ки ҳамин мо ҷавон будем, кӯдак будем, оҳиста ма оиладор шудем. Аз ҳамин овони кӯдакӣ моро тарбия карданд ки ба чизи ягон каси бегона ту даст нарасон, нопурсида ягон чиро нагир ва ҳатто вақте ки ҳамин дастурхоне ки дар ба тӯи марака ҳатто як конфет ё худ шириниро барои гирифтан иҷозати соҳибхона, розигии соҳибхона, иҷозати соҳибхона гирифтан мумкин нест. Ва имрӯз ман фикр мекунам ки барои чӣ дар ҳамин даврае ки имрӯз аллакай шароити зиндагии мо беҳтар шуд, ҳама имконияти зиндагии хубу хуш доранд, зан даст ба ҷиноят мезанад, зан даст ба дуздӣ мезанад. Ва ман фикр мекунам ки яке аз сабабҳои ин адамин коста шудани маърифати оила ва оиладорӣ аст. Барои чӣ? Мана ҳозир маълимаам гуфтанд ва он мисолҳое ки оварданд аз он ки аз кӯдакии худамо мо гуфсодем, мана ҳозир худи шумо гуфтед ки ҳатто як конфета аз дастархон бе иҷозати соҳибхона гирифта намешавад. яъне ки имрӯз ана ҳамин чиз коста шуд, ба ҳамин чиз мо эътибор надодем, ба ҳамин чиз мо то он дараҷа имконият пайдо шуд ки ҳамон зане ки ҳам шароити хуб дорад, ҳам зиндагии хуб дорад, ҳам либоси хуб пӯшидааст, лекин даст ба дуздӣ задааст. ин аввалаш бетарафии ҷомеа, бетарафии ҷамъият. барои он ки як худи дар ҳақиқат вақте ки дар бораи раёсати кор бо занҳо, шӯъбаҳои кор бо занҳо сухан мекунанд, ман ҳам фикр мекунам, лекин имрӯз бояд ки тамоми аҳли ҷомеа нисбати ин масъала дар ҳамкорӣ бошад. бигзор ки кумитаҳои кор бо ҷавонон ҳаст, мо ба собиқадорони меҳнат ҳастанд, ходимони дин ҳастанд, нафароне ки дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ кор мекунанд. мо бояд ки як дастаҷамъона кор барем, як дастаҷамъона кӯшиш кунем ки аз худи оила, аз ҳамин падару модар ки ҳамин як чизе беиҷозат гирифтан мумкин не, то худи мактаб
که در همین مکتب درس معرفت اویلدوری است، درس ساعت‌های تربیوی هست. همین کودک با علاقه در همین اوون کودکیش اگر ما گوییم که اینا گرفتن ممکنه این چیزی تو نیست و همین با عادت میکنه. حتی اینجا همسایه ها نیز مسئول هستند. وقتی کودک در بیرون بازی میکنه و اینجا معلم گفتند که بازیچه یک نفر همسالش را میگیرد، حتما وقتی همسایه میبیند باید دخالت کند و گوید که از آن وای نیست، ممکن نیست گرفتن. حتی که در تفکر کودک علاقه از اوون کودکی چناندن در کار است که بپرسیش یگان چرا از یگان جا بردن ممکن نیست. اکنون نگاه کنید، واقعا هم این عملی بد است وقتی زن دست به جنایت به دزدی میزند و ما همه محکوم کرده ایستادیم. شما حمایتگر هستید و امروز به معرض عموم گذاشتن چنین نوارها مثلا تا گناه خوب اثبات نشود و عیبدار شونده است و اینجا ما بر علا جوانزنی رو میبینیم که دست به جنایت زده است و سببش رو واقعا هم شاید خودی وای میداند و برای ما پوشیده میماند و ارگان های تفتیشاتی واقعا معین میکنند. اکنون وقتی همین گونه نوارها رو از شبکه‌های اجتماعی می‌بینیم تا کدام اندازه با همون نفری که در حقیقت شاید جنایت صادر کرده است تاثیرگذار شدنش ممکن است در ادامه حیاتی و زندگی و آیا این کار قانونی است یا غیر؟ قانونگذاری جمهوری تاجیکستان معین نموده است که برای کردار جنایت‌های کوچکی که در واقع گفتین دزدی یا که قلابی جایگاه جنایت پیش بینی کرده شده است. یعنی پنهانی با غیب بردن اموال شخص این دزدی است. یعنی این چنین ماده 247 کدکس جنایت جمهوری تاجیکستان با باوری کس در آمده تصرف نمودن اموال غیر این قلابی است. ترکیب عنصر علامت جنایت را قانونگذار معین نموده است. البته قانونگذار یعنی کدکس مرافع جنایت جمهوری تاجیکستان پیش بینی نموده است که عهدهداری اثبات به ذمه دولت است. مقامات حفظ حقوق باید تفتیشات پیشکی را پر را همه طرفه خالصانه تفتیش کند و اگر معین نمود که در کردار حرکت های شهروند ترکیب عنصر و علامت های این یا آن جنایت باشد نسبتش عیب اعلام میکند و پرونده را برای ماهیت بررسی نمودن با واسطه پروکورور به سود ارسال میکند، جزا را سود معین میکند. درست قید کرده در حقیقت موافق طلبات ماده 20 کنسیل جمهوری تاجیکستان شخص را گناهکار بودن نبودن او را سود معین میکند تا آن دمی که حکم سود به قوه قانون نمیدارد او را در صدر نبودن این یا آن جنایت گناهکار دانستن ممکن نیست. لیکن جامعه ما پیش رفته است، ترقی کرده است. ما در عصر 21 قرار داریم، علم و تکنیک ترقی کرده است. البته گذاشتن چنین نوار این من فکر میکنم که یا که صادر شوی خود همین جنایت این البته نامطلوب است. من فکر میکنم که این کاسته شدن معرفت حقوقی، پس بودن شعورناکی حقوقی، ندانستن قانون، معرفت اولیداری نداشتن یا که معرفت دینی نداشتن. من همش در مجموع هم برای صادر شوی جنایت آورد رسانید، هم با بنوار گذاشتن هم البته نادرست است، زیرا که موافق طلبات ماده 23 کنسیل جمهوری تاجیکستان قید کرده می شود که نسبت شخص جمع آوردن معلومات پهن کردن واسطه اخبار عامه قطعا من است. از یک طرف پهن کرده شد این چیز بعد شخص تاثیر میرساند خواه نخواه، لیکن کردار این شخص اگر جنایت کرده باشه البته پیش قانون جواب میده. برای مقامات حفظ حقوق هست که برای کردار شخص بهای قدرت. تشکر، سلامت باشید. به خاطر باز اضافه کردنی هستم، به خاطر اون که مثلا اینجا نوار رو دیدیم و بسیار این خیل نوارها در خب تارنمای اینترنت پهن می شود و اینجا یک اقتباس رو باز از همون صحیفه اینترنت آوردنی هستم. باید گفت که تاثیر چنین شبکه ها و پیشبرد این طرز فعالیت اطلاع رسانی ممنوع نبوده، ولی اون نفری که خود رو بلاگر میداند و با این راه میخواهد مبلغ به دست آورد باید معیارهای اخلاقی را رعایت نموده در دایره قانون فعالیت را به راه در عکس حال باعث به وجود آمدن نافهمی و اندیشیدن چاره‌های قانونی نسبت چنین افراد می‌گردد. واقعا اون نفری که مثلا بلاگر میگویم یا اونهایی که مثلا یک گروه‌های خود را دارند یا مثلا شخصانی علایده که چنین نوارها رو پهن میکنند، البته ما میفهمیم که شاید یک نفر با مقصد دریافت کردن یک مبلغ معین باشد، نفر دیگر به خاطر تربیت نمودن جمعیت، نفر سوم به خاطر اون که مثلا ادب است که آموخته از بی‌ادبان اون را به عموم نمایش عموم میگذارد. البته لیکن اینجا باید حتما با همین بندی قانونگذاری های جاری نیز اهمیت دهد. درست؟ مرحمت. در حقیقت درست قید کردید. در حقیقت
мақсади гузоштани чунин навор аз чи иборат аст худи ҳамин блогер медонад ҳамин шахсе ки ба ҳамин гузоштааст як чиз фаромӯш накунем шабакаҳои интернетӣ фейсбук ютуб одноклассники вайбер ва ҳоказо штаб-квартираш дар тоҷикистон не дар хориҷ аст тамоми ҷаҳон мебинад вақте ки ин навор паҳн мешавад дигар шаҳрвандони мо ки берун аз ҷумҳурии тоҷикистон зиндагӣ мекунанд дигар нафарон баро ошкоро мебинанд то он даме ки ҳамин шабакаи ютуб ё ки дигар шабакаҳое ки номар кардем агар манъ накунанд вақте ки ин навор паҳн мешавад албатта ба нуфузи давлату давлатдорӣ коста мегардад бахусус ба шаъну эътибори зан модар низ як халали ҷиддӣ ворид мекунад шахс як тараф ва давлат дар инҷо дар симои зан коста гарданаш фаҳмо ташаккур саломат бошед акнун марҳамат ҳоҷидомло нигоҳ кунед вақте зан даст ба ҷиноят мезанад ин аз чӣ шаҳодат медиҳад мо инҷо гуфтем ки маърифати паст маърифати пасти ҳуқуқӣ ё надоштани саводи кофӣ ин аз маърифати пасти динӣ ҳам шаҳодат медиҳад даст ба чунин ҳолат задани зан боракалло дуруст ҳар як падару модар масъул аст аз рӯи нуқтаи назари шариат назди худованд масъул аст аз зери дастони худаш агар ки дар мову шумо мегӯянд ки агар гӯсола гандагӣ кунад очиша зан ин чӣ маънӣ дорад ин ҳамон маъное дорад ки бояд ки падару модар имрӯз ҳам дар назди қонун ҳам дар назди шариат аз кирдорҳои зери дасташ хосатан фарзандонаш масъул ҳаст пурсида мешавад ана бинобар ҳамин вақте ки вай масъулият дар дӯши ин ҳаст бояд ки ҳамон фарзандон болои падару модарошон чанд ҳаққҳое доранд агар 4 ҳаққе доштагӣ бошад як ҳаққаш ҳамин аст ки фарзандашро илм омӯзад ҳунар омӯзад ҳаққи дигараш ҳалол хӯронад ҳалол пӯшонад тарбияи фарзанд аз худи падару модар сарчашма мегирад бояд ки падару модар бо луқмаи ҳалол фарзандаша хӯронаду пӯшонад вақте ки агар падару модар худ дар роҳи ҳаром бошад дар дуздӣ кунад кирдорҳои ҷиноят содир кунад бачаша гӯяд ки ту ин кирдора накун албатта гапи вай бар вай таъсире намекунад асаре намекунад бинобар ҳамин бояд ки падару модар худ аввал намуна бошад кӯдак ки ҳамон кирдори нодуруста кард ҳамон як масалан дуздӣ кард як кирдори дигар кард бояд ки вай падару модараш аз рӯи аввал худоро шиносонад баъд ҳалолу ҳаромро шиносонад баъд кирдори неку бада бояд шиносонад ин масъулият дар дӯши падару модар ҳаст ки кӯдак то синни мактабӣ дар тарбияи оила нашъу намо меёбад ана ҳамин оила бояд ки дар ҳамин оила вай бояд фаҳм кунад ки ин кирдор нодуруст аст ин кирдоре ки боиси шармандагии инсон мешавад ин кирдоре ки оқибати хуб надорад масалан ин ҳаром аст агар ина хӯрад агар чанди дунёям ҷинояташ ошкор нашавад дар назди худованд масъул аст пурсида мешавад ин фардо рӯзи қиёмат кирдорҳои кардагиш ошкор мешавад ва пурсида мешавад аз ҳар як кирдораш вақте ки вай худоро мешиносад вақте ки вай неку бада медонад вақте ки вай ҳарому ҳалол фарқ мекунад баъд аз ин кирдорҳо шояд вай фикр мекунад худдорӣ мекунад яъне ки таълиму тарбияи нодуруст таълим додани фарзанд оварда ба дуздӣ имрӯз хоҳ писар аст хоҳ духтар аст оварда ба дуздӣ ё корҳои ҷиноятӣ корҳои масалан кирдорҳои нодуруст оварда мерасонад шояд вақте ки маърифати динию маърифати дунявӣ надорад инсон ҳамин кирдораша шояд дуруст ҳисоб мекунад вай шояд намедонад ки вай кирдор нодуруст аст шояд ҳамина як мавриди як кирдори рӯзмарра ҳисоб мекунад ки ин гӯё ки на ҷиноят аст на ягон кирдор як нафар даст ба ҷиноят зад масалан дуздӣ кард вай маротибаи дуюм ҳам такрор мекунад шояд дар маротибаи аввал бо вай корҳои профилактикӣ гуфтед ки ба масалан шӯъба равона карда мешавад ё масалан ба дигар чи мақомотҳои дахлдор шояд маротибаи аввал бо ӯ корҳои ислоҳӣ бурда мешавад
шуданд ҳолатҳое ки боз маротибаи дуюм ё сеюм даст ба ҷиноят задааст ва бо онҳо чӣ кор мекунед? Чӣ кадом ҷазо онҳоро интизор аст? кодекси ҷиноятии ҷумҳурияти тоҷикистон барои ҳар як кирдори ба ҷамъият хафноке ки ҷиноят эътироф шудааст ҷазои ҷиноятӣ пешбинӣ кардааст ва вобаста ба дараҷаи вазнинии ҷинояти содиршуда ҷинояти масалан дар қисми 244 қисми 1 кодекси ҷинояти ҷумҳурияти аллакай ҷазо барои содир кардани ҷиноят аз ҷарима сар мешавад то маҳрум кардан аз озодӣ ба муҳлати 2 сол. дар ҳолатҳое ки мисол аз ҷониби шахс такроран содир карда шуда бошад аз ҷониби гурӯҳи шахсон бо маслиҳати пешакӣ ё ин ки бо расондани зарарҳои дараҷаи ҷиддӣ калон дар ин ҳолат нисбатан ҷазои сахттар пешбинӣ карда шудааст ва дар рафти тафтиши пешакӣ ҳама ҳолатҳои сабуkkунанда вазнинкунанда шахсияти ҳамин айбдоршаванда вазъи оилавӣ молу мулки он муайян карда мешавад ва ин ҳолатҳо оянда вақте ки парвандаи ҷиноятӣ аз тарафи суд баррасӣ карда мешавад ин ба назар гирифта вобаста ба ҳамон нисбати шахси ҷиноят содир карда ҷазо таъин карда мешавад. албатта мувофиқи кодекси ҷиноятии ҷумҳурияти тоҷикистон шахс ҷавобгарии ҷиноятӣ барои шахс вақте ки шахс ҷиноят содир мекунад аз синни соли 14 солгӣ муайян карда шудааст. нафарое ки то ин сол агар ҷиноят содир карда бошанд аллакай онҳоро мо метавонем ки ба қайд гирем, яъне хадамоти пешгирии ҷиноят дар байни ҷавонон ноболиғон ва нисбати онҳо корҳои профилактикӣ тарбиявӣ баранд дар як ҷое ки бо мақомотҳои ҳокимияти давлатӣ ки яъне ҳуқуқи кӯдакро ҳифз мекунанд. ҳар як ҷинояте ки аз ҷониби занҳо содир карда мешавад албатта аз шӯъбаи корҳои дохилӣ аз муассисаҳои корҳои ислоҳӣ ба мо мактуб ирсол мекунанд то ки бо нишон додани суроға ва номунасаби он зане ки ҷиноят содир кардааст ва мо албатта бо ин занҳо суҳбатҳои тарбиявикунанда мегузаронем ва ҳамчунин онҳо доимо зери назорат мебошанд. чӣ хеле ки инҷо қайд кардан мақсади таъин намудани ҷазо ҳам ин ислоҳи маҳкумшуда мебошад. барои ҳамин мо бо он занҳо корбарӣ мекунем ва онҳое ки ҷои кори доимӣ надоранд дар ҳамкорӣ бо агентии шуғли аҳолӣ мо бо онҳо ҷойҳои кори доимӣ таъмин карда мешавад ва ҳамеша аз ҳолу аҳволи онҳо хабар гирифта меистем то ки ҷиноятҳои нав содир карда нашаванд ва аксаран онҳо кӯшиш мекунанд ва аз кирдори худ пушаймонӣ изҳор мекунанд ва кӯшиш мекунанд ки минбаъд ба ҷинояткорӣ даст назананд. ислоҳ мешаванд. ислоҳ мешаванд. ташаккур, саломат бошед марҳамат маълим. ҳамин дар маҳаллаҳо дар ҳақиқат ҳамин хел оилаҳо ҳастанд. ин оилаҳо ба рӯйхат гирифта мешаванд. онҳо ки мо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шӯъбаи корбозанон ки мунтазам кор мекунем ҳамин хел оила ҳаст ки ба наздикӣ боз ба мо таъиноти судӣ ирсол карда шуд ба маҳаллии мо. гӯё зане 2 маротиба суд шудааст, 3 маротиба боз қаллобӣ карда боз суд шудааст. оила дорад, 3 фарзанд дорад. мо намедонем ки бо ин гуна занҳо мана чӣ хел динӣ гуфтостиянд, мана ҷазоҳои дар ҳамон ҳабсхонаҳо ҷазо мегиранд. чӣ хел таъсир расондан ба ҳайрон мо ки ин хел занҳо барои чӣ боз ҷиноят содир мекунанд. ва дигаре оилае ҳаст ки ҳамин хел боз ҳамсар ду кас ҳамин хел ҳардушонам ҳабс шуда баромада ҳастанд ва боз аллакай ҷиноят содир карданд ва ҳамсар ҳомиладор аст. мегӯяд ки ман барои он ки шавҳарам шинонам ҳамин кора кардам. мо вайҳо ки бисёр корҳо мебарем. маҳаллаҳонда ҳамин хел оилаҳо бисёр ҳастанд. вайҳоя бо вуҷуди мунтазам кор бурданомо ҳифзи ҳуқуқ кити дигарҳо ки кор бурданомо ҳамин хел ҳодисаҳо шуда истодааст ва чӣ хеле ки дар оғози барнома гуфтем онҳоро вақте ки даъват мекунем ба маҷлисҳо ба дигар чорабиниҳое ки бо занҳо мегузаронем намеоянд ваҳо ки махсус бо намояндагони ҳифзи ҳуқуқ намояндагони муҳалла намояндагони шӯъбаи корбозанон рафта дар оилаҳошон суҳбат мегузаронем. лекин каме надоним мо таъсир гузаронда наметавонем ё онҳо аз одаташон тарки одат амри маҳол аз рӯи ҳамин амал мекунанд ки ҳоло ҳам ҳастанд ки ин нанг аст барои зани тоҷик ки 3 фарзандаш ҳозир монда 3 бор ҳабс шуд.
қаллоб аст вайза. خب متاسفانه اصلا همین حادثه ها رو پیشگیری کرده می شود پیشگیری کردن ممکن خب با وجود اینقدر کوشش ها باز هم جنایت صادر می شود қонунна ҳурмат кардан дар кор эътироф кардан кор ва риоя кардан дар кор ин ба баҳс нест лекин боз қоидаҳои одамгарӣ ҳаст инсоф идрок имон инсон ба шахс инсоф натиҳад қаин чиз қонун ҳаст қонунна ҳурмат кардан қонун вақте ки ҷиноят кард пеши қонун ҷазо мегиред лекин боз ҳамин муносибатҳои мана оилаи ноустувор тарбияи носолим ислоҳ нашаванда мана дирӯзам дар мулоқоти худ бо ҷавонон роҳбари давлат қайд карданд ки ман чандин санадҳои афро қабул кардам лекин боз шаҳрвандон дидаи дониста даст ба ҷиноят ин пӯшида нест дар ҳақиқат санади аф қабул карда мешавад роҳбари давлат мебахшанд аз ҷазо озод мешавад ба озодӣ меорад ҳамин ҷомеа ба ҷои худаш ёфта наметавонад гӯё ки ӯ дар ҷомеа зиёдӣ бошад ё ин ки вай ҳамин вақте ки ҷомеа ба ҷоша гум мекунад мавқеаша дарёфт карда наметавонад боз даст ба ҷиноят мезанад ва дар натиҷа боз ҷиноят содир мекунад албатта роли ҷомеа оила маҳалла инҷа муҳим аст лекин бо вуҷуди ҳамин ҳам одама инсофа худаш бошад беҳтар ба фикри ман албатта анакнун ҳамин дар бораи ҷомеа гап зада истодаем мавқеи шаҳрвандонро дар пешгирии ҳамин ҷиноят содиркунӣ чӣ гуна арзёбӣ мекунед хуб марҳамат масъалаи пешгирии содиркунии ҷиноятҳои дар самти моликият чӣ хел маълума дар сари ҳамин барнома қайд карданд аз хона яъне як мисол биёрам бача қати падараш ҳамин кӯдак магазин медорад чавза гафти харидан ба якта қанда мегирад мебурад анами ҳолата худаш вақте падару модар пешгирӣ кунад гарша дароварда тият яке аз саршави бача буҷа дарс ҳисоб мешавад ки ҳамин чиза калон дар кор набудааст вақте ки ина пешгирӣ нашавад ин баъда гирифтан мегӯяд ки ин ҳичӣ намешудааст ҳамин ҳолат бароварда овардан мегирад оянда кисе ки қанд оварда ахира шутур овардае ки баробари буронда мерад барои пешгирӣ кардан ҳаминҷо мақомотҳои мақомоти ҷои ҳукумати давлати ҳамашон шитиян ҳамин оилое ки чӣ маълума гуфтанд ҳамашон муайян кара ҳар якташ ки корҳои фарди тарбиявӣ гузарондан дар кор ҳар якша роҳи роста нишон додан дар кор ки масалан қаллобе ки ҷавобгари ҷиноят кашида мешаванд он нафароне ки эътибор дид дӯкони савдои аниқ надоранд ино хел мекунад инҷа мегиранд инҷа мефурӯшанд ҳамин фоида мегиранд гуфта мекунад ба ҳамин чиз уҷа беранд ҳамин чизҳои ҳам хелан дар кор ки ҳамин корое накунад як ҷои савдо ташкил карда шавад ва ё ба мақодами ҷои ҳукумати давлатӣ ва ёшон асосан кор хадамот шуғли аҳолӣ аст ҳамоно бо кор таъмин карда шуда ҳамина ба ҳамин роҳ пешгирӣ кардан дар кор ки ҳамин одам ба ҳамин кор даст назанад шумо ҳамчун як нафар вакил вақте бо мардум вохӯрӣ мегузаронед масалан дарди дили онҳоро ҳатман ман боварӣ дорам ки аввал мешунавед баъдан бо онҳо дар ҳамин гуна масъалаҳо низ суҳбат мекунед корҳои фаҳмондадиҳӣ масалан дар ҳамин гуна вохӯриҳо дар ҳамин мавзӯъҳо суҳбат мешавад дар вақти вохӯриҳо мо аз дарди дили занон шинос шуда аз шароити оилавии ҳар яки онҳо суҳбатҳо мегузаронем ва масалан занҳое ки ба корҳои номатлуб даст мезананд бо онҳо дар алоҳидагӣ суҳбат карда ба роҳи дуруст ҳидоят менамоем масалан беҳтар мешуд ки занони хонашинро бисёртар ба курсҳои бозомӯзии ройгон ҳавасманд ҷалб намуда онҳоро ба касбу ҳунаромӯзӣ ҳидоят намоем вақте ки занон ба касбу ҳунаромӯзӣ овора мешаванд машғул мешаванд ҷинояткорӣ низ камтар мешавад яъне аз бекорӣ ҳам сарзадонаш мумкин аст масалан бекор мегарданд кӯчаҳо мегарданд занон ба ҷиноят даст заданашон мумкин аст аз бекорӣ агар онҳо ба ҳунармандӣ пазандагӣ ва ягон ҳунарҳои дигар машғул мешуданд ҷинояткорӣ камтар мешуд хуб марҳамат аз ин ҷо боз кадоме аз шумоён пешниҳод доред дар мавриди пешгирӣ намудани ҷиноят даст ба ҷиноят задани бонувон мо чӣ кор карда метавонем ба хотири имрӯз хеле баҳсу мунозираҳо рангин аст бисёр ақидаҳои солим аст ва ман ҳамин ба хулоса омадам ки бештар он шахсон он занҳо ё худ ҷавононе ки даст ба ҷиноят мезананд дар ҳақиқат дониши мукаммал надоранд ва он бонуе ки имрӯз даст ба ҷиноят зад бисёртар фикр мекунад ки ҳусни инсон дар сурат аст на ба сират ё мегӯянд ки одамӣ ба сират аст на ба сурат ё ин ки инсоният ба камол аст на ба ҷамол
ва бисёр инҷо боз ба маврид гуфтан аст ки ҳусн нест, адаб ҳусн аст. Бисёр боварӣ дорам ки он зане ки ё модаре ки дониши мукаммал дорад, тарбияи дуруст дорад, даст ба ҷиноят намезанад. Ва ман гуфтанӣ ҳастам ки имрӯз баъзе дар ноҳияҳои дурдаст ҳамин ҳолатҳо аст ки таҳсили духтаронро, пеши роҳи таҳсили духтаронро мегиранд, онҳоро бемаълумот мемонанд. Вақте ки онҳо оиладор мешаванд, хай зиндагӣ ҳар хел ҳолата муҳтоҷ мешаванд, хай ниёзманд мешаванд, хай сатҳи иқтисодӣ гуногун аст. хуб мешуд анамин барои ба таҳсил фарогирии духтарон бештар аҳамият дода шуд, бештар дар ноҳияҳои дурдаст. Ва инчунин вақте ки модар соҳиби маълумот аст, ин аз таҷриба аст, мо бисёр мисолҳо ба дучор мешем. модаре ки соҳиби маълумот аст, фарзандашро дар ҳақиқат барои дуруст ҳидоят мекунад. ва модаре ки аллакай ба ҳирси чизу чораю дигар чизҳо дода шудааст, барои вай таҳсили фарзандам баъзан дуюмин дараҷа аст ки мо имрӯз дар фаъолияти кории худ ҳам шоҳид мегардем ки хеле ташвишовар аст. ва бинобар ин кӯшиш кардан бояд ки ҳамин духтаронро ба таҳсил бояд пурра фаро гирифт, ҷалб кунем. хуб чӣ хеле ки бузургони сухан мегӯянд, ғишти аввал гар ниҳад меъмор каҷ, то ба охир меравад девор каҷ. ва чӣ хеле ки ҳамаи мо шумо огаҳӣ дорем, санаи 21 майи соли ҷорӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон вохӯрӣ бо ҷавонони саодатманд баргузор кардан дар кохи Борбад ва мо низ аз ҷониби муассиса иштирок доштем. боиси ифтихор буд ки чунки муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон борҳо таъкид карданд махсус ба донишандӯзии ҷавондухтарон. чӣ хеле ки инҷо муаллима қайд карданд ва ҳаминро боз таъкид карданӣ ҳастам ки агар чӣ хеле ки муаллима гуфтанд модар босавод бошад, ҷомеа босавод, оила босавод, фарзанд босавод мешавад. ҳамон ҷо шиштам аз суханони ҷаноби олӣ пай бурдам ки нисбат ба ҷавон писарон таъкидашон бисёртар ба ҷавондухтарон буд, зеро ҷомеа имрӯз ниёз ба тарбияи дуруст, ба фарзандони солиму солеҳ на танҳо ҷисман, ҳатто аз ҷиҳати маърифати баланд доштан ниёз дорад. мо бисёртар аз ҳаёти ҳаррӯзаи худамон агар чуқур андеша кунем, бисёртар ба ҳавову ҳавас, ба ороишоти хонаву дар, ба ороишоти сару либос, умуман ба ҳавову ҳавас бисёртар дода шудагим, на ба таълиму тарбияи дурусти фарзанд. чунки масалан ҷавондухтарон ё ки ҷавонписарон барои бунёди оила як моҳе ки дар ихтиёр доранд, вақте ки ба сабти асноти ҳолати шаҳрвандӣ мераванду аризаи худро меспоранд барои бастани ақди никоҳ, дар муддати як моҳ мо аксар вақт барои тӯю маъракаҳои дабдаба оростан вақти қимати хешро банд мекунем. хуб мешуд ки бисёртар маҳфилҳо, бисёртар бо занҳои барӯманд, собиқадор, таҷрибаи бои зиндагӣ доранд, ҷавононро ҳам ҷавонписар ва ҳам ҷавондухтарро даъват карда омӯзонем ки зиндагӣ пастиву баландиҳои хешро дорад. як қадами мо метавонад оиларо барбод диҳад, як қадаме ки мо андеша мекунему ба қафо мениҳем, ҳамин оиларо боз ҳам ба мустаҳкамию пойдорӣ ҳидоят мекунад. ва боқӣ гуфтанӣ ҳастам ки ба ҳамаи мардуми сарбаланди тоҷик, махсусан ба ҷавондухтарон бисёртар омӯзед. имрӯз курсҳои бозомӯзӣ ҳам аз ҷиҳати забономӯзӣ, ҳам аз ҷиҳати пазандагӣ, дӯзандагӣ, машотагӣ, бисёр маҳфилҳои хеле ҷолиб ҳастанд ки мо метавонем ба онҳо духтарону ҷавондухтаронро раҳнамоӣ кунем. саломат бошед. албатта ҳама коро ба вазорати корҳои дохилӣ ки барои шӯрои занони чӣ вогузор кардан дар кор, боз мумкин ташкил кардан дар кор марказҳои реабилитатсионӣ ки мисол занҳое ки чӣ мушкилот доранд, чӣ ягон душворӣ доранд, ба он ҷо на ҳар як зан ба фикри ман метавонад роли ҳалли масъалаи худро дар хонаш ё ин ки дар ҷои кораш ҳал карда тавонад. мумкин марказҳои ташкил кардан дар кор ки дар он ҷо психологу корҳои инфироди бурда мешавад, тавре ки инҷо дар вохӯрӣ ва килон маслан инфироди бо онҳо ба роҳи рост ҳидоят кунад, роҳи рост нишон диҳад ки вақте ки зан худаш дар роҳи чоркӯчаи сарбаста намонад, танҳо ҳис накунад худаш. бале, дуруст, марҳамат.
ҳамин занҳое ки аз маҳбас мебароянду кӯдакои синни томактабӣ доранд ҳамаҳои бачаҳошона як илоҷи када боғчаҳо ва мо ҷойгир карда ҳамонҳо ягон кор ёфта дода кӯшиш мекунем мо ҳозир маҳаллаҳо ҳамин хел када истодем ҳамонҳо кити ҳамкорӣ када истодем ҳамин мақсади ман ҳамин ки ҳамонҳои бачаҳошона бенавбат ба боғча ҷойгир кунему ҳамонҳо коркати таъмин шуда ҷиноят ба дастаданошон камтар шавад. ҳамин масъалаи тарбияи фарзанду мо ҳамин модар падар гуфти истодем муҳити оила боз ҳаминро дар назар доштан дар кор ки муҳити кӯча ҳам ёру дӯст ошноҳои ҳамин бачаҳоям бояд дуруст як чида гуфтан дар маслиҳат додан дар ки фарзандомо бу ки муҳиташ носолим гуфта бихоҳед тарбия кардан дуруст ба фикри ман ва ҳамун муҳити носолимро ҳам мо бояд солим гардонем ҳамуна ҳамаша сарҷамона бояд маслиҳат кунем хай оила бам ҳамин тавр бояд бошад. дар мо ҳар ҳафта рӯзи ҷумъа соатҳои сарпарастӣ ҳастанд ва он сарпарастоне ки дар мо кору фаъолият мебаранд дар оғози соли хониш нақшаи чорабиниҳошон аз тарафи ҷонишини директори аз тарафи раёсат тасдиқ карда мешавад ва мо низ ва хеле ки мегӯянд шунидан кай бувад монанди дидан ва ман ба худ ба як хулосае омадам ки семинар машваратҳо вохӯрӣ бо занҳои бароманд ки мо мегузаронем ҷоноб карда шавад. бисёр хуб бошад ташаккур марҳамат. ташаккур. дар инҷо бисёр фикру ақидаҳо иброз карда шуд. ман ҳамаи онҳоро дастгирӣ мекунам. танҳо як илова дорам. бекор будан ё ин ки паст будани сатҳи зиндагӣ ин шаҳрвандро ҳуқуқ намедиҳад ки даст ба ҷиноят занад. шаҳрванд илм омӯзад, меҳнат кунад, кор кунад, аз болои худ заҳмат кашад. дар ҳақиқат илм тараққиёт кардааст, замон пеш рафтааст. мо бояд ба худомӯзӣ ё ин ки илмомӯзӣ машғул шавем ва пеш аз ҳама ҳамн корро бо маҳаллаҳо пеш бурдан дар кор ба фикри ман, зеро ки ҳар як маҳалла медонад ки дар маҳаллаи ӯ киҳо истиқомат мекунанд, киҳо оилаи намунавӣ аст, киҳо оилаи носолим аст, ба онҳо корбарӣ кунем мувофиқи мақсад мешавад. ташаккур, саломат бошед. марҳамат. дар хулосаи барнома ҳамзамон ҳам пешниҳоди шуморо мешунавем ва ҳам барномаи имрӯзаро дар ҷамъбасташ андешае баён кунед ки мо шунавем ва мувофиқи он ҳама каса амал намоем. барои пешгирӣ кардани ҳам ҷудошавии оилаҳо, ҳам зӯроварӣ дар оила ва ҳам ҷинояткорӣ аз ҷониби занҳо, ин бояд мо дар якҷоягӣ дар ҳамбастагӣ тамоми қишрҳои ҷомеа, ҳам мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, ҳам мақомотҳои иҷрои ҳокимияти давлатӣ, ҳам шахсони барӯйманду фаъол бояд дар ҳамбастагӣ корбарӣ кунем то ки пеши роҳи ин ҷиноятсодиркуниро, ин ҳодисаҳои номатлубро дар ҷомеа гирифта бошем. ва ман пешниҳоди ман ин аст ки мо бисёртар тавассути васоити ахбори умма барномаҳои тарбиявӣ, маърифатӣ таҳия намоем. ҳамчунин дар маҳаллаҳо бояд ҳамун ҳамсояҳо аз ҳамсояҳо оғоз карда имрӯз бениҳоят мардуми мо бетарафиро пеша кардагӣ. ин дуруст қайд кардан нотиқони қаблӣ ки ин пешгирӣ кардани ҷиноятсодиркунӣ байни занҳо ин танҳо вазифаи шӯъбаи кор бо занҳо ва оила нест. имрӯз шаҳри хуҷанд дуюмин шаҳри калонтарин дар ҷумҳурӣ аст. мо танҳо шӯъбаи кор бо занон ки дар он ҷо ҳамагӣ 4 нафар фаъолият мебарем, мо наметавонем ки агар гирем мардуми шаҳри хуҷанд имрӯз зиёда аз 200 000 аҳолӣ дошта бошад, зиёда аз 90 000 занҳо ташкил медиҳанд. мо наметавонем ки танҳо дар танҳогӣ худ пеши роҳи ин ҷинояткориро гирифта бошем ва хуб мешуд ки дар маҳаллаҳо низ аз ҳисоби собиқадорон, ходимони дин, нозирони минтақавӣ як гурӯҳҳои бо фаъолон, як гурӯҳҳои ёрирасон ташкил карда шавад то ин ки пеши роҳ, яъне садди роҳи ҳамин ҷиноятсодиркуниро мо гирифта бошем. боқӣ ба тамоми занҳо, шаҳрвандон, занони барӯйманд, занҳои сарбаланди тоҷик, бахусус шаҳри хуҷанд муроҷиат карда мегӯям ки имрӯз ба ҳар коре ки мо даст мезанем, ба ҳар кори ношоиста ё ҷиноят мо бояд андеша кунем. падару модари худ, ояндаи фарзандони худро андеша кунем ки оянда нигоҳи ҷомеа ба мо, ба фарзандони ин афроде ки ин заноне ки ба ҷиноят даст мезананд чӣ мешуда бошад.
барои ҳамин ман бисёр ҳам хоҳиш мекардам, ҳам даъват ба амал меовардам ки бисёртар мо ба омӯзиш ва ҳунаромӯзӣ, касбомӯзӣ чӣ хеле ки муаллима қайд кард машғул бошем ва то ки тавонем ки мавқеи шоистаи худро дар ҷомеа пайдо карда бошем ва ба ҷамъият нафрасон бошем, зараррасон набошем. албатта вагарна ин дурбини назоратӣ назорат мекунад, сабт менамояд ва як ҳолат, як роҳи нодуруст, як ба роҳи каҷ рафтан шахсро ба тамоми ҷаҳон аз ҷиҳати манфӣ муаррифӣ мекунад ва ҳаёти ҳамон нафарро як умра доғдор карданаш мумкин, на танҳо худи он шахс балки наслҳои минбаъдаи ҳамон авлодро. хуб марҳамат маълима. ташаккури зиёд. дар ҳақиқат масъалае ки имрӯз матраҳ шуд, ин масъалаи як рӯз, ду рӯз, се рӯз ба ҳал мешудагӣ нест ва он пешниҳодҳое ки аз ҷониби аҳли нишаст буд, дар ҳақиқат пешниҳодҳое буданд ки оиди ин масъала мо бояд дар ҳамкорӣ бошем ва хуб мешуд ки ҳар як мақомоте ки имрӯз дар ҷомеаи ҷамъият аст вазифаи аслии худашро иҷро кунад. мана мо кор бо ноболиғон ҳастми, ҳаст, мо ба кор бо занон ҳаст, кор бо ҷавонон ҳаст, кумитаи моҳаллаҳо ҳаст, имомхатибон ҳастанд, масалан мана нозирони минтақавӣ ҳастанд. мо бояд ки дар якҷоягӣ амал кунем. агар мо дар якҷоягӣ амал кунем ва ҳар як нафар кори худа иҷро кунад, ман фикр мекунам ки ин падидаҳои номатлубе ки имрӯз дар ҷомеа ҳаст, онҳо пешашро гирифта метавонем. вақте ки муаллима дар бораи он гуфтанд ки як моҳ муҳлате ки барои бастани ақди никоҳ дода мешавад, аз он таҷрибае ки худи мо дар давраи ҷавонӣ кор мекардем дар раёсатҳои кор бо сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ, ҳамин дар давоми як моҳ агар дар хотир дошта бошед, ҳамон нафароне ки бевосита бо кори оилаву оиладорӣ масъул ҳастанд, бо ҳамин ҳам духтарон, ҳам арӯсу, ҳам домод онҳо машғулият мегузаронданд. маъмун имомхатибҳо аз ҷиҳат мана хотиртон ҳаста, аз ҷиҳати динӣ оила бояд чӣ хел бошад. анавон намояндаҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз ҷиҳати ҳуқуқӣ, мақомотҳои мана суду амният аз дигар, ҳар як нафар омада тӯли як моҳ бо онҳо ҳамкорӣ мекарданд. онҳо мефаҳмониданд ки ҳамин оила, статуси оила, мақоми оила дар ҷомеаи ҷамъият дар сатҳи боло бошад. хоса барои мардуми Тоҷикистон, барои он ки ҳамин имкониятҳое ки имрӯз барои мардуми тоҷик ҳаст, дар ягон ҷои ҷаҳон нест. чунки мо ҳама чизро дорем имрӯз. мо мактаб дорем, оила дорем, кор дорем, мо зиндагӣ дорем, мақомотҳое дорем, лекин дар мо якҷоя амал карда нест. мо бояд ки дар якҷоягӣ амал кунем. ба анамон ҷавонон фаҳмонем ки оила ин муқаддас аст, муқаддасоти худа дорад, тарбияи кӯдак ин вазифаи на фақат ки падару модар, ин мактаб, маориф ва аҳли нишаст аст ва дар ҳамин замина мо анамо масъалаи шабакаҳои иҷтимоӣ, ҳамин истифода аз шабакаи иҷтимоӣ мо бояд ки диққати ҷиддӣ диҳем. мо нагузорем ки як чизе ки баҳуда аст, беҳуда аст, дар тамоми ҷаҳон Тоҷикистона номаша сиёҳ кунад ки дар Тоҷикистон зан ба ҳамин чиз даст задааст ва занони Тоҷикистон ҳамин гуна корҳои ношоистаро ба анҷом мерасонанд. ва хосатан ман бисёр мехостам ки симои мустақили яки Тоҷикистон, шабакаи аввал симои мустақилро тамоми мардум мебинад. ва вақте ки ман аз кӯча мегузарам, мардум мегӯяд ки мана имрӯз дар ҳамин шабакаи аввал дар печтоби замон ҳамин масъала мавриди муҳокима қарор дод. хуб мешуд ки муҳаббатхон боз бештар, зиёдтар мо ҳамин масъалаҳо ба даст занем. мо ҳамон нафароне ки бевосита мутасаддӣ ҳастанд ҳамин корҳо, онҳои даъват кунем, маслиҳати онҳое гирем ва дар ҳамин замина зиндагии аҳли ҷомеаро хуб кунем. саломат бошед. сонимо истифодаи камераям бештар дар ҳамин паҳн кардан дар кор ки агар як дусе чизҳои хубам тавиқи ҳамин камера кири гирифтанишам нишон дид, мардум барои худаш як дарси хуб бигирад. албатта аз қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон инҷо ёдрас шуданд ва гузашта аз ин гуфтанд ки шояд он нафар намедонад, огоҳ нест ки дар он ҷо камераи назорати насб карда шудааст. лекин агар бо диққат бошем, вақте шумо ба мағоза медоред, дар аксарияти ҳатто мағозаҳо ҳам ба таври навиштаҷот онҷо насб карда шудааст ки инҷо камераи назоратӣ аст ва сабт мекунад ва ҳар як амали мо бояд бо диққатона иҷро шавад. ҳар як қадами худро мо бояд дониста монем ва ҳар як амали мо албатта мо донем ки вай ҷавобгарӣ дорад. агар ин амал характери ҷиноятӣ дошта бошад, пас он хоҳ дониста содир шавад, хоҳ надониста, ҳам пеши қонун ва ҳам пеши виҷдон бояд ҷавоб гуфт. барои он ки шахс ба роҳи каҷ наравад, на танҳо худаш, балки ҷамъият масъул аст. нисбати атрофиён бетараф набуд
будан, тарбия кардан, намуна шудан ин пеш аз ҳама вазифаи ҷонии ҳар як инсон аст. боқӣ ба қазовати шумо. барои иштироки шумоён меҳмонони азиз дар ин барнома сипос. то барномаи дигар дар паноҳи худо бошед. ин печтоби замон аст. хайр.